ассалому алайкум тамошобино ва ҳаводирони канали мо. имрӯз ҳам дар бозори корвонем мувофиқи хоҳиши шумо ки дувойкои спортстила ба дарозоша ба навор бигирен. ина мо барои шумо ба навор гирифтем. марҳамат омада харидорӣ кунен. 12 дарвозаи бозори корвон мен ҳамин чизо ҳаст. дувойко сар мешаванд ай 200 сомон то 250 сомона. ҳамаи намид чизое ки шумо дидестен ё нархшон ай 200 сом сар мешавад то 250 инами масалан дувойкаи пешранги материали куртковорияй ё 250 сомонан. қати брукшай размераш стандартай бо размерам доран, бо стандартам доран. 3-4 расветка айё омадагия пака навинкаан бо ҳастай инаи баршонда сирха иё ай калени поён дувойкай нархи ёам 250 сомон. бо ҳастай камтара короткитар айёда 200 сомон. спортстилое ки нағз ки ҳастай намо таҳда нишон додем иё 200 сомон. анаи чизое ки экранда мебинем иё 250 сомон. барое ки дарозан ҳам материалошон и курткараам материал куртка гӯем дувойкаи пеш куртка пушташ материали намехел барои дувойкон ҳамихелай. инаё ки дар экран мебинен иё 250 сомони нарх доранд ҳар кадомиш. айкалени поён ин чизе ки дар экран мебинен. касе ки мисол мехоҳад даставка, мо ба тамоми шаҳрҳои Россия даставка дорем. ина ё дувойкои 200 сомона спорт стил, не поёнаш спорт стил 100% модел бисёр омадагия пака модело ҳамаи расветко ҳастанд. ҳамаи расветкош ҳастанд. моделошам ина ҷои оптовияна шумо худтон бибинен. ҳамаш ба нархи худаш. ана ё слишком дарозан. дарозош ки қариб то замина мераса ё стандартан нархшон 250 сомон. а бебрукаш 200 сомон. дарозай бебрукай ана ё бо дарози бурукдораш 250 сомон. материалошон ҳам аҷоиб буд. материалои нағзан мулоиман. мисол касе ки мехоҳад заказ кардан ҳамо одам дар ватсап бинависа ҳамихел просто так нарха. ина нархша мо шумода гап задистем. дарозош бебрукш 200 сомон, бурукдораш 250 сомони нарх доранд. расветка бисёрай ҳамаш мисол ҳар кадомиш 6-7 намуд расветка дора. нами чизое ки дарози дувойкои спортстили дароз. не спортстил бо ё барои духтаракои ёш ё бо короткиан. короткиаш 200 сомон. бо аями короткида камтара ки дига поёнтар айзон ё то зонуран да калениан. ҳам да калени ҳастай ҳам ай зону поён ҳамаш ҳаст. нелаози ма дарунша нишон метавам. ина бинен начосаш чӣ хел зурай. материалшам мулоими зурай. фарқият дора. ай дига ҷое ки шумо мехарен фарқият дора. барое ки то ай пеш набинӣ намефаҳмӣ. материалаш мулоимтарай. аҷоиб буд. материали зурам ё ҳами партияи омадагӣ чизош беҳад нағз маъқул шидан. клиентодам маъқул шидан. ай курткоре ки шумо мебинед начосдор дора беначос нархаш 300 сомон. як 8 расветкаш ҳаст. мех доранд. дурунашон начос дора. ина миёнбанд дора. дута киса дора. аҷоиб буд. сабука каниё 300 сомон. анаёре ки мебинен ё туникаи тоқаан. бебрук туникаи тоқай ити чизои гулдоре ки дар пеш мебинен ё шарфшонанд. шарфи гулдор доранд. шапка ранги бофтагӣ вориянд. ранги бофтагӣ вориянд. хел агар бибинӣ мегӯӣ ки туника худаш гул дора. не худаш гул надора. фақат ӯ гулои шарфошанд. инаи расветкош 10 намуд расветка пака ҳастай. аями тунико нархшон 200 сомонай. дар
ҳамин чизое ки ҳозир шумо дидестен ина ё жемприёшанд 250 сомон. Двойкаи жемпри и спортстил нестай, двойкаи жемприай ё барои одамои аккурат мепӯшидагиё мисол скромни ана ё хел айзону поёнтаранд. Айзону поёнтаранд, нархшон 250 сомон. Баъд ғавзтаранд, камтарак разница доранд. анаи кабуташ беҳад зурай. мои кабутша равон кардагием, маъқулшон шидагиям, бо заказ кардан ҳаямё. инами чизо ҳама дидесен, ҳамин чизо новинкаанд. Новинка. Ниё 250 сомон, кароткиёш 200 сомонӣ нарх доранд. бо як бор дига такрор мекунам, касоне ки дар ҳақиқат мехоҳанд ки харидорӣ кунанд, дар WhatsApp бинависанд, нарх напурсен, чиба ки нархҳо намиҷода ҳастанд. шумо то ахири видеоро гӯш кунед, нархҳоро мефаҳмед. кароткиёш 200 сомон, айкалени поён 250 сомон нарх. касе ки имконият дора ҳамин ролика ба шиносошон паделитса кунад. мо видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кардан бигирен. касе ки мехоҳад фикрошо дар комментария бинависа.